ассалому алайкум биёрдагони гиромӣ. барномаи нахустини футболи осиёро дар соли 2024 манзури шумо мегардонем. то оғози бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё ҳамагӣ 10 рӯзи дигар боқӣ монд. дастаи мунтахаби мамлакат баъди танаффуси якрӯза дирӯз марҳилаи дуввуми омодагии худро ба ҷоми осиё дар шаҳри Абу-Даби, Амороти Муттаҳидаи Араб идома дод. аслан ин машқҳо тамринҳои пеш аз бозии дӯстона бо дастаи мунтахаби Гонконг мебошад, ки рӯзи 4 январ соати 5 бо вақти душанбе сурат мегирад. футболбозони тоҷик дар давлати Амороти Муттаҳидаи Араб аз 16 декабри соли гузашта ҳузур доранд ва машқҳои пайвастаи худро аввалан дар шаҳри Дубай ва ҳоло дар шаҳри Абу-Даби тавсеа мебахшанд. пеш аз соли нав сармураббии даста Петер Шегрт ва футболбозон барои меҳнати пурмашаққати давраи омодагӣ таҳсину офарӣ хонд ва рӯзи соли нав ба онҳо таътил дод. ҳоло футболбозони мо дар рӯзи дуввуми соли нав боз дар майдонанд ва бо орзуи натиҷаи хуше барои мухлисони футболу мардуми Тоҷикистон тамрин мекунанд. Петер Шегерт дар вухӯрии дӯстонае ки бо дастаи мунтахаби Гонконг дорад, ҳамаи футболбозонро аз назар гузаронида барои худ ҳайати асосиро муайян хоҳад кард. дастаи мунтахаби Гонконг мисли тоҷикистониён иштирокдори ҷоми Осиё 2023 аст ва ба гурӯҳи С бо тимҳои миллии Амороти Муттаҳидаи Араб, Эрон ва Фаластин барои рохат ба даври ҳазфӣ мубориза мебарад. Гонконг рӯзи 1 январ бо дастаи мунтахаби Чин як бозии таҷрибавӣ барпо карда бо натиҷаи 2-1 ғалаба кард. дастаи мунтахаби Чин бошад ҳамгурӯҳи мост ва бо ин даста аввалин бозиамонро хоҳем гузаронид. аз рӯи дархости тарафайн бозии байни ин дастаҳо Тоҷикистону Гонконг дар ягон шабака пахш намешавад ва махфӣ аст. аз рӯи баёни фикрҳо бармеояд, ки натиҷа дар ин ҷо ҳатто ба радабандии дастаҳо таъсиргузор нахоҳад шуд. Гонконг алҳол дар радабандии ҷаҳонии футбол дар зинаи 150 қарор дорад ва тоҷикистониён бошанд дар ҷои 106. дар тамринҳо ҳамаи бозигарон ба ғайр аз Ваҳдат Ҳанонов, ки бо дастаи Персеполис рӯзи 1 январ дар муқобили масҷиди Рафсанҷон бозӣ кард ва ҳамакун ба даста меояд, ширкат намуданд. Рустам Ятимов дарвозабони дастаи Исхоили Душанбе ва тими миллии футболи Тоҷикистон баъди табобат ба ҳайати мунтахаб баргашт ва тайёр аст, ки ба майдон барояд. зимнан Рустам Ятимов дар Тоҷикистон беҳтарин бозигари соли 2023 эълон шуд. ин дарвозабони 25-сола инчунин соҳиби ҷоизаи беҳтарин дарвозабони Лиги олии футболи Тоҷикистон гардид. аз рӯи баҳогузории Трансфермаркт Рустам Ятимов 900 000 евро арзиш дошта дарвозабони беҳтарин дар Осиёи марказӣ муаррифӣ мешавад. ҳамчунин узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон Холмурод Назаров аз дастаи Равшани Кӯлов бо ҷоизаи беҳтарин ҳимоятгар, Амадони Камолов аз дастаи Истиқлол беҳтарин ним ҳимоятгар эълон гардиданд. ба Алишер Ҷалилов ним ҳимоятгари Истиқлол ва дастаи мунтахаб, ки дар бозиҳои мусобиқоти имсолии Лиги олии чемпионати Тоҷикистон 14 гол зад, ҷоизаи беҳтарин нишонзан супорида шуд. аз рӯи пешгӯии коршиносони футболи Осиё дар гурӯҳи А ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳунарнамоӣ хоҳад кард, аз ҳама беҳтарин мунтахаби Қатар, дуввумин Чин ва сеюмин Лубнон баён мешаванд ва даъвогарони асосии рохат ба бозиҳои 8-1 мебошанд. аз ин рӯ мартаби футболи тоҷик бо футболбозони беҳтаринаш метавонанд дар ин мусобиқа чашми коршиносони Осиёро бо бозии зебою натиҷаоварашон боз намуда дар тааҷҷуб гузоранд. Бардифен актив гел ҳамеша бо ман аст. доруи озмудашуда осон молида мешавад ва дарду варамро бартараф менамояд. Бардифен актив гел шуморо зуд аз дарди миён, буғум ва мушакҳо халос месозад. Бардифен актив гел ҳаракати озоди бедард. дар ин рӯзҳо дастаи мунтахаби Қатар дар давраи омодагӣ ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё, ки ҳамгурӯҳи мо мебошад, дар як бозии санҷишӣ Камбодияро бо натиҷаи 3-0 шикаст дод. се тӯбро капитани даста беҳтарин нишонзани ҷоми Осиё 2019 Алмаъз Алӣ дар дақиқаҳои 12, 20 ва 43 ба ҳадаф расонид. дастаи мунтахаби Япония бошад ба дарвозаи дастаи мунтахаби Таиланд 5 голи беҷавоб зад. дар ин баробар
дастаи мунтахаби қирғизистон баъди бохташ дар бозии аввали санҷишӣ аз дастаи мунтахаби ӯзбекистон бо натиҷаи 4-1 бозии дуввуми таҷрибавиашро бо дастаи мунтахаби аморот доир намуд. бозӣ бо натиҷаи 1-0 бо ғалабаи аморот анҷом ёфт ва ягона гол аз зарбаи пеналти ба дарвозаи қирғизистон ворид гардид. Ал мыктылоттеге бишенебиздегиче багытты тапкан менен ал топту мына мынтип дарбазасын кургак сактап кала албай калды. Эржан Токотаев азыр канча дагы бул жерде Эржан Токотаев мына топтун караңыздар багытын тапканы менен мына өтө кубаттуу сокку болуп калды дагы ал топту. боз як дастаи мунтахаби иштирокдори ҷоми Осиё Индонезия шоми дирӯз дар як бозии таҷрибавӣ бо дастаи мунтахаби Ливия дидор анҷом дод ва бо натиҷаи 4-0 шикаст хӯрд. мегузарем ба охирин хабарҳои пеш аз соли нав. конфедератсияи футболи Осиё дар поёни соли 2023 қуръакашии лиги чемпионҳои Осиё ва ҷоми Осиёро ба роҳ монд. дар натиҷа Насафи Қаршӣ ғолиби гурӯҳи Б бо дастаи Ал-Айни Амороти Муттаҳидаи Араб ки дар гурӯҳи А ҷои аввалро гирифта буд дар бозии 1-8 ниҳоӣ ё ки 8-1 ниҳоӣ қова меозмояд. бозиҳо рӯзҳои 12, 14 ва 19 21 феврал гузаронида мешаванд. дар ғарби Осиё ду дастаи Арабистони Саудӣ Ал-Фейҳа бо ғолиби гурӯҳи И Ан-Насри Арабистони Саудӣ ки бо Истиқбол якҷо буд қува месанҷад. Ал-Фейҳа дар ҷараёни бозиҳои гурӯҳи А зинаи дуввумро соҳиб шуда буд. сипоҳони ҷумҳурии Исломии Эрон бо Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ ки дар гурӯҳи Д ғолиб омада буд рақобат менамояд. сипоҳон бошад аз гурӯҳи С баъди Ал-Иттиҳод зинаи дуввумро ишғол намуд. ниҳоят навбаҳори Ӯзбекистон дар баробари боз як дастаи Арабистони Саудӣ Ал-Иттиҳод қарор мегирад. тавре эҳсос кардед 4 дастаи Арабистони Саудӣ бе монеаи сахте ҳамагӣ ба бозиҳои ҳазфӣ роҳ ёфтанд. аз ғарби Осиё ба шарқи он мегузарем. дар вухӯрии 8-1 ниҳоӣ ду дастаи Кореяи Ҷанубӣ Чонбук Hyundai Motors ва Поҳан Steelers канори ҳам ҷой гирифтанд ва яке аз ин дастаҳо муборизаро барои ҷом идома медиҳад. хусусан Hyundai бошад бо Вэнфоред Кофуи Ҷопон, Шандонг Тайшани Чин бо Кавасаки Фронталияи Ҷопон, Бангкок Юнайтеди Таиланд бо Йокоҳама Мариноси Ҷопон қува месанҷанд. бозиҳо аз рафту баргашт иборатанд ва баъди бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё моҳи феврал гузаронида хоҳанд шуд.